муҳаббатшоҳ палаев, адвокат ё вакили дифои абдусаттор пирмуҳаммадзода, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик рӯзи 13 октябри соли 2022 пас аз шиносоӣ бо парванда ва мулоқот бо зерҳимояш дар боздоштгоҳи муваққатӣ ба рӯзноманигорон гуфт имрӯз бо парванда шинос шудем. Абдусаттор хабарҳо дар бораи фишору шиканҷа шуданашро рад кард. ӯ дар асоси моддаи 307 қисми 1 худро пурра гунаҳгор эътироф кард ва гуфт ки ин эътироф дар пайи шиканҷа нест. ҳамчунин адвокати пирмуҳаммадзода таъкид намудааст ки имрӯз парванда баррасӣ нашуда танҳо шиносоӣ бо парванда будааст. ҳамин тавр мурофиаи абдусаттор пирмуҳаммадзода ба рӯзи дигар гузошта шудаву саҳнаи дақиқи баргузории он маълум нест. қаблан наздикони абдусаттор пирмуҳаммадзода дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд ки ӯ зери фишори муфаттишон ба гуноҳ иқрор карда, аммо дар асл худро бегуноҳ мешуморад. пирмуҳаммадзода яке аз 4 рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик замоне шинохта гардид ки дар рӯзи президент навореро сабт карда аз мушкилоти рӯзмарраи худ шикоят намуд. дар он навор ӯ гуфт ки чанд сол дар радиои давлатӣ ба ҳайси журналист кор кардаву бо сабабҳои гуногун таркипеша кардааст ва акнун ҳамчун ронандаи таксӣ кор мекунад. абдусаттор шикоят дошт ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ барои озод фаъолият карданаш монеъ мешаванд. баъдан ӯ бо пахши наворҳои дигар аз мушкилоти дигари ҷомеа нақл мекард ва миёни мардум шӯҳрат пайдо намуд. чанде баъд аз ин бо пок кардани тамоми наворҳои хеш аз саҳифаҳои иҷтимоияш пирмуҳаммадзода эълон намуд ки кори блогериро қатъ мекунад. ӯ дар як мусоҳибаи худ ба расонаие гуфт ки барои фаъолиятҳояш бархе ӯро бузи ҳукумат гуфтанд, бархе хоини миллат ва бо ҳамин канор рафтани худро аз фазои иҷтимоӣ эълон намуд. аммо дертар дубора ба фаъолияти блогерӣ баргашт ва пас аз боздошти далеру абдуллоҳ дар моҳи июни соли 2022 аз камтарин рӯзноманигоре буд ки ба ҳимояи ин журналистон бо ҷуръатона садо баланд кард. пас аз чанде дар аввалҳои моҳи июли соли 2022 аввал барои чанд соат боздошт ва бо эълони охирин огоҳӣ озод гардид, вале бо гузашти чанд рӯз абдусаттор дубора боздошт ва алайҳи ӯ бо моддаи 307 иловаи 1 даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани фаъолияти экстремистӣ ё ифротгароӣ ва сафедкунии оммавии экстремисм айб эълон карда шуд.